با این مگزین سامبوی که خود سامبوی در اینجا کار و فعالیت میکند. سلام علیکم برادرو. سامبوی канали Самбой ТВ Екатеринбург. Чест магазин ҳой кардем. Магазин ҳой кардем чест Самбой. Ака 4 так намонем просто Самбой монем. О, бародарони азиз, магазин мо ба наздикӣ кушода мешавад. На Рамазон ам дар инҷа участвовать хестай. Так что открытие дар рӯзи 1 декабр биен иштирок кунем. Билет ҳамаш. Тамом ҳами остановка Таганский рад, напротив Таганский рядай. Марҳамат бачо. Якмам наздик омадай. мо кӯшиш дорем ки тамоми намуди аксессуар, терминал ва ғайраҳо барои шумо пешкаш мекунем. Албатта омада харидорӣ намоед ба нархи арзон. Бародаро бояд чӣ гафтанем ҳазор раҳмат ки ҳамун ссилкаи инстаграма мо монда будем. Раҳмат ҳаматон омада подписатсия кардем. 2333 ташриф дар як ҳафта бародаро ҳаматон дар раҳмат грандиозный раҳмат дестам. Ссилка дар поини инстаграма. Да, описание дар инстаграм будем подписаться кунем. Респект ҳаматон. Салом алейкум бародарони азиз. Акнун мо тайёрем ки ҳамаи меҳмононро қабул намоем. Мы готовы встречать всех гостей. Это дядя хочет меня убить, я ему шарики надуваю. Марҳамат бародарони азиз. Ҳамаи он чизое ки дар инҷо шумо мебинед Ты эфир снимаешь? барои шумо кардагем. Марҳамат. Дар инҷо бисёр аз ин телефонҳо, аксессуарҳо, наушникҳо, ҳар он чизе ки шумо мебинед, ҳама инҳо харид дар аксия. Шумо метавонед ба нархҳои арзон инҳоро харидорӣ намоед. вақти он расидааст ки танҳо меҳмонҳоро қабул намоем. барои кушодашавии мо 1 соат мондааст. барои ҳамаи бародарони азиз мо ҳамаи шуморо даъват мекунем ба ин магазини Самбой ки худи Самбой дар инҷо кор ва фаъолият мекунад. шумо метавонед бо мо вобихӯред аввалин дараҷа, баъд метавонед ба аксия мана дар байн аксия шудааст 499 рублда метавонед телефон гиред ва 399 рублда метавонед света музика гиред. бародарони азиз, суроғаи мо яъне адреси мо таги мости Таганский ряд, шаҳри Екатеринбург. мо дар ин ҷо билетҳо дорем, билетҳои самолиҳо дорем ки ва тамоми минтақа парвоз мекунад, чиптаҳои ҳавопаймоӣ ва симкартаҳои тамоми операторҳое ки шумо дар ин ҷо мебинед шарикошона. мо бо ин операторҳо кор мекунем. шумо метавонед аз симкартаҳои ин операторҳо аз мо дастрас намоед ва на танҳо симкарта ва телефон ё ин ки билет, ҳатто метавонед ки ба ягон тарзи настройка кардан ё ки дигар намуди компютерӣ, программаҳои компютерӣ метавонед ба мо муроҷиат намоед. ҳар он чизе ки аз дасти мо биёяд кӯшиш мекунем ки ёрдами худро ба шумо расонем. ба ҳамин хотир мо дар ҳамин таги мости Таганский ряд, адресамон ба пуррагӣ да дублгис агар шумо кофтанӣ бошед моро Техницкая 12 корпус 2. барои ҳамин шумо метавонед моро ба осонӣ дарёфт намоед. остановка Таганский ряд, Техницкий 12 корпус 2. бародарони азиз, саломат бошед. ман будам Парвиз аз канали Самбой. шуморо интизорам. бародарони азиз, дар аксия дар магазини Самбой ТВ Екатеринбург динамика бинед 690 рубл. минашам 690 рубл. мехоҳед гӯш кунед ва бидонед ки овозаш чанд қа баланда. ҳозир ман барои шумо мемонам. Сейчас пойдем диспетчера прибегут. Да.
این تنها این акция беҳад овозошон баланд аст. Мана ино ҳам аксиян, нархи навошон ҳама ин бародаро аксия. Фақат дар рӯзи открытия, ҳатто метавонед 3 рӯзи открытия, яъне паго ки 1 декабр аст, 1 декабр аст, 3 рӯзи дигар то 3 декабр метавонед. Инам аксия Powerbank. Инам аксия мемонем. Ана ин телефонҳое ки мебинед барои шумо дар аксия 499 рубл. Кӯшиш кунед ҳаракат кунед омода харидорӣ намоед. Адам бародаро, анами телефонҳое ки мебинед беҳад телефонҳои хуб аст барои шумо. Инҳо ҳам дар аксия. Метавонед омада флешкаҳои компютерӣ бинед 32 гигабайт 790 рубл, 16 гигабайт 590 рубл. Инош ҳам аксия, метавонед омада харидорӣ намоед. Дар инҷо боз дигар калонкое ҳаст ки дар аксия дохил намешавад. Шумо метавонед инҳоро бо нархи аксия харидорӣ намоед. Дар инҷо наушникҳои хуб ҳастанд, планшетҳои хуб ҳастанд. Ҳамин рӯзи якум касе ки дайров кард, успед кард, ҳамаи ҳамин чизҳоро метавонад ба аксия харидорӣ намояд. Мана бародаро, як бори дигар нишон метавонам шуморо ҳамаи ҳамин аксия дай. Яъне барои шумо. Касе ки то ҳеҷ чена харида наметавонист ҳамин нора, ин нархи обтоиш 1000 чанд сум иста, ҳозир бошад 990 рубл. Айн нархи обтоиш 1200 аст, даже зиёд мумкин бошад. Зопер ай ҳама хайр қимат аст. Аксия мана кала, мана сакчо. Ана ино 390 рубл. Касе метавона омада харидорӣ намояд. 390 рубл. Яъне 490 наистаги аксия 390 рубл меғалта.